Бечора дили гурдаш месӯзад. Тавлаки дорачира худо гуруш бисӯзад. Ҳар касе баррандаи худо обрӯш бута, духтаре ки тӯйгар шуд, оташ дар афшӯш бута. Арақи Тоҷикистон одама маст мекунад, баъди арақаш нӯшидан пиён ҳангас мекунад. Ҳар касе банг мезанад, дилиш дук-дук мекунад, вақте гирада гузашт, ҳаётиш дуд мекунад. Э худоам хеле одамо илоҳо пушаймон шава, хонаша савдо кунад, муҳтоҷи он шава. Э худо охири кор ба осонӣ ҳал шава, касе қарсак намезанад, поини сараш кал шава. Эй зинда бошад, тӯй муборак шава. Барои ту тамоми хушҳои бема хушрӯ аст. Ама девона нестам ба худо. Хеле камкам ҳушёр метавонам. Ана гӯш кун, тамоми хушҳои зиндагиро тамом дорам ҳамеша. Э, нугамо. Ҳайнаба. Инҷа напурсид, мара напурсид омадӣ. Ё бера тайдан рамени набурафтам. Инҷа исто. Ҳайнаба. Исто, медонам, медонам, телевизор тамошо кардам, телевизор. Ба худо. Ҳо. Ҳоли тамошо билан ман ман инҷа наместам. Телевизор, телевизори сафина. Ахбор, ахбор. Ахбор, ахбор, рафтем ахбор. Телевизор амон. Ина модум ту. Ина ҷеҷаку канали. Бес, бес, бес. Ана жуна. Ассалому алайкум тамошобинони иззатманд. Инак барномаи иттилоотии ахбор аз телевизиони Сафина. Дар студия бо шумо мистер Қуйли. Ҳафтаи сипаришуда дар шаҳри Душанбе, дар туши микрорайон, дар наздики НВД ду дузро дастгир кардам. Садриддин Наҷмиддин ва Баҳроми Ғофурӣ соати 12 шаб ба як дилхорагир аз хона берун шуда, ба хонаи Дон Жуан ҳамла карданд. Ту дарак надорӣ? Дон Жуан дар ҳолати масти хоб буда, аз касаи Дон Жуан 180 дирам, аз даруни шифонаи Дон Жуан чизҳои қиматбаҳо, туршику майка, ду пар колготки, ду пар чулки ва ду таракани охонаро зер карда гурехтанд. Соати 11:20 рӯзона Садриддин Наҷмиддин ва Баҳроми Ғафурӣ ба хонаи Шабнами Сурайё даромада. Фаҳмидасте? Рӯи моли заргарони ӯро дузда ба нигини Амонқуллой фурӯхтанд. Аз ин корҳо сардори гурӯҳи милитсия Ҳасан Чиле хабар шуда, ба коргарони коррупсияи Ҷумҳурии Тоҷикистон хабар дод. Коргардони коррупсияи Ҷумҳурии Тоҷикистон Сиёвуш, Гургибек, Парда Қосим дар пайи ҷустуҷӯи ғоратгарҳо шуданд. Дар муддати 2 рӯз Садриддин Наҷмиддин дастгир карда ба даруни кохи Борбад бурда. Садриддин Наҷмиддинна задан, задан, задан. Тоба кардам, худо читари туя лагал ош наметам бихӯраме. Як фарзанди дига мегӯяд тӯй муборак шавад. Ҳол наба. Ҳоли бо ахбор бо давом дор, ҳоли бо давом, давом. Ассалому алайкум тамошобинони иззатманд, инак барномаи давоми ахбор. Садриддин Наҷмиддин ва Баҳроми Ғафурро гирифта оварда, айҷа бурдан уҷа, айҷа бурдан иҷа, таварра гирифтан, ҳарчи коро тиншид. Бахто. Тиншид охир? Тиншид, 100%. Наход ҳами ахбор да, ту э журналист наход та ахбор дурӯғ бигӯӣ. Гӯш кун мара. Медонӣ хал чӣ корот мекунам? Футбол мекунам. Гӯш кун мара. Бародар. Ман дар Ӯзбекистон будам, ту дарак дорӣ? Ӯзбекистонда? Чӣ гап буд? Забони ӯзбекиро овор аз ёд кардагӣ. Ӯзбекиро? Фат ку гап за ку чӣ хеле гап? Ина ту маро бипурс ки як ду се чӣ хел мешавад, ман бигӯм та. Як ду се чӣ хеле мешавад? Як бір. Ду чӣ? Бір бір. Се чӣ? Ай руста бум бір. Фаҳмидӣ? Ана бо гӯш кун мара. Ту медонӣ? Не? Се чӣ мешавад ба ӯзбекӣ? Чӣ хеле? Се. Ба ӯзбекӣ чӣ мешавад? Уч. Баҳор шуда духтару бачаро фуч-фуч. Ана гӯш кун мара. Як харсаки дига мезанам, бардория табрик мекунам, ҳуи хӯрда макун, ман қирғанда туй дорам ака. Ҳали ҳама туй дора ки хизмати Сиёвушҷон даем, аки дара ту туй накун. Ҳоли ҷа медонӣ Шабнами Сурайё омадагӣ. Қасам бихӯр. Бешӯхӣ Шабнами Сурайё омадагӣ. Бахто. Ҳоли қати навозандаош мире, о. Бахто. О, о. Бигрезм акун. Не. Ҳа, гӯш кун. Э, кала ранги қурути фучидагӣ охи. Э, ака. Ҳама дурги мебинам кала ранги перчатки бокса. Охи ман пеш медидам кала ранги скорш автобуса. Як гапо мезанӣ. Кала ранги хлеби сӯхтагӣ оли Шабнама даванда кем. Омадак Шабнам. Гӯш кун мара як дақиқа. Медонӣ чӣ гапа? Чӣ гапа? Як сол пас ки бинитро дастаи товар кунам мешавад. Бини мара? Ай бини чак-чак накӣ. Ака бини хитам ҷон ай сетка бикаши мурғ сарти. Бахто. Ҳар сар ҳар патаги бини даҳ тиқ даҳ тиқ мегирӣ. На, на, рост гуфтӣ. Рост ҷанг. Як қарсаки дига мезанед, боз ягон гап дига дорӣ? Не, не, саломат бошам. Гапа бисёр намекунем, рақси бозӣ мекунем, вале Шабнам омадагӣ дар болой. Баъд аяк бародар мо мехоҳем. Ҳозир дақиқа, дақиқа ман арӯсро табрик кунам охи. Табрик кардам дигар. Бузургон мегӯянд ки бузургон ягон чиз мегӯянд. Ана ман худам мегӯям ки арӯсаи хоҳарам зинҳор зинҳор. Э, бе ман тоқма бигирам. Ман шур. Бигир тоқма. Арӯсаи хоҳарам зинҳор зинҳор, дили ёри азизатро маёзор. Агар як зарра дони қадри шавҳар, бидон ту модарашро ҷои модар. Ки модар ҳеҷ бадхоҳи писар нест, зи модар ҳеҷ келинро зарар нест. Ва вақте кори хона дасти ӯ гир, машав ҳаргиз, машав ҳаргиз муғаммир. Агар танҳо бимонад пеши ӯ шин, шунав пандаш, ба корат маслиҳат гир.